10 000 рубла ай магазини Реафон чӣ телефон мехарӣ? Телефони Tecno Spark CS 4 бари 128, цвети сафедша харидан. Тағо гуфтан, сиёҳша буде, бо дидан сафедша, гуфтан, сафедша мегирем. Сафедша ина, марҳамат, як бор бинеш монам. Ина цвети сафедаш, ина, марҳамат. Тағо ай ким, куҷо омада? Як куҷо омада, таға? Ай Подолск омада. Чӣ мебуранд? Таға гуфта, за чӣ подарка бояд бигирӣ? Наушник. Мебинем, ку подаркаи тағамона чӣ буромад. Ина тақдирша мебинем, ку подаркаи тағамона. Агар ки наушник буромад, зур, набуромад, хай, ай рӯи тақдир мебинем. Таға, ина, марҳамат, таға буромад якта сумкаи барсетка. Худаш таға барсетка дошта, хай, барсеткаш наметиҳем. Таға да як наушник метиҳем, худо хоҳад. Ина барсетка дошта, пулош ҳамаш дар инҷа ҳастай. Ин наушник метиҳем, чтобы ки наушника бигира, истифода барад. Беспроводной, зарядаш 20-25 соат мебарад. Таға, раҳмат барои заказ. Нарх наво чӣ хелан, чёткан? Ягон тавсия метиҳем бачаҳода? Аҷоибота нарх наво. Гап нест, ҳазор раҳмат барои омадагитон, миннатдор.